салому алейкум дӯстони ММА тоҷик, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. тамошои бозиҳо ва муҳрибҳои варзиширо метавонед бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. даромада регистрация кунед ва бо истифода аз промокоди шермардон дар аввалин бори баланспуркунӣ баробар ба маблағи гузоштаатон то 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. силкаи даркорӣ дар комментария. муҳаммад Наимов пас аз мағлубияти худ акнун ба тагон бармегардад. расмон варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов 11-3 бар зидди Кан Офли 11-3 дар шаҳри Ар-Риёз 1 феврал дар мусобиқаи UFC Саудия Арабия во мехӯрад. ёдовар мешавем ки Наимов дар UFC 4 муҳориба гузаронида дар 3-аш дастболо ва дар 1-аш бошад мағлуб гардид. ӯ охирон муҳорибаи худро дар UFC 22 июни ҳамин сол бар зидди Филиппе Лима гузаронид. муҳориба дар доираи категорияи вазни нимсабук 66 кг баргузор шуд ва дар даври сеюм пеш аз муҳлат ба анҷом расид. 1.5 дақиқа пеш аз анҷоми ҷанг Наимов ба усули буғӣ аз ҷониби ҳариф шикаст хӯрд. барои Наимов ин аввалин шикаст дар лигаи Дана Вайт буд. акнун варзишгари тоҷик омодагии ҷиддӣ дидааст ва умедворем ки дар ин муҳориба дастболо хоҳад шуд. Не ожидал, если честно. Выход сзади пришел до Америки. Я говорю, да, пешраве барой тоҷик и хели мақсад мактаб шудан тарбия кардани ин чиз осон нест, ҳар кас наметавона. ва мо хотим ба шумо муваффақият дар ҳама вақт саломат сарсаломат бошед. шогирдотон худованд ҳама чемпионои ҷаҳон шавад, олимпийский чемпион шавад. Аллоҳ осон гап амин амин. Аллоҳ осон Риёда Саудияда ҷон гап набирад красавчик беҳтарин. Фазлиддин Мадрахимов муҳорибаи дуюмашро дар Актагон ки дар шаҳри Тошкент барпо мешавад мегузаронад ва ин кадри асосии шом хоҳад шуд. рақиби Фазлиддин Мадрахимов 13-5 Муҳиддин Мамажонов 7-0 ӯзбекистонӣ мешавад. мусобиқа 29 декабр дар Тошкент баргузор хоҳад шуд. ин дуввумин муборизаи ӯ дар лигаи нав аст. Мадрахимов дар Актагон моҳи октябри соли равон бо пирӯзии нокаут дар даври аввал баромад кард. рақиби ӯ Гиёсбек Маҳмадбоев 55 аз Ӯзбекистон буд. моҳи июни соли ҷорӣ қаҳрамони Хардок ММА дар вазни сабук ва нимсабук Фазлиддин Мадрахимов мушкилоти ҳуҷҷатҳо ба Тоҷикистон депортатсия шуда буд. мо ба варзишгари тоҷик ғолибиятро таманно мекунем. давлатманд Чӯпонов 11-5 зидди Юсуф Хаҷҷӣ 13-2 дар мусобиқаи СА 8 феврал ки дар шаҳри Краснодар баргузор мешавад во мехӯранд. мо ба ҳамаи варзишгарони тоҷик муваффақиятро таманно мекунем ва умед мекунем ки ҳар яки онҳо дар навардҳои худ даст боло хоҳанд шуд. ва бо шумо дӯстони азиз дар ҳамин ҷо хайру хуш мекунем то видеоҳои баъдӣ. хайр.